душанбе ганҷе дар қалби осиё. муассисаи давлатии рӯзномаи ҷавонони тоҷикистон дар якҷоягӣ бо раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри душанбе бахшида ба пойтахти фарҳангии иттиҳоди давлатҳои мустақил эълон шудани душанбе дар соли 2021 озмуни ҷумҳуриявиро таҳти унвони душанбе ганҷе дар қалби осиё эълон мекунад. дар озмун олимону адибон, журналистони касбӣ, сокинони пойтахт ва ҳамаи онҳое ки қобилияти эҷод карданро доранд иштирок карда метавонанд. инчунин сокинони дигар минтақаҳои кишвар ва сайёҳони хориҷӣ низ метавонанд бардошти худро пас аз тамошои шаҳри душанбе ба унвони почтаи электронии мо пешниҳод кунанд. маводҳои пешниҳодшаванда бояд фарогири дастовардҳои замони соҳибистиқлолии душанбе зери роҳбарии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва хидматҳои мондагори шаҳрдори ҷавони кишвар муҳтарам рустами эмомалӣ дар роҳи ба шаҳри орзуҳо табдил додани душанбе бошад. мақола дар ҳаҷми то 4 саҳифа бо ҳуруфи ариалтиҷи андозаи 14 қабул карда мешавад. озмун аз 20 январ оғоз гардида то 20 август идома меёбад. ғолибони озмун дар арафаи таҷлили ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон бо тӯҳфаҳо қадр карда мешаванд.